ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. тамошобинони азиз, эй бародари азизам, оё ҳеҷ гоҳ андеша кардаӣ ки бузургтарин сарвати ту дар ин дунёи пурошоб чист? Он сарвату пулу мол ё мансаб нест. биё ба як гӯшаи оинаи зиндагӣ назар кунем. ҳамсари ту хонуми хонаат. ин наздиктарин ва вафодортарин инсони туст. вақте ки ту дар берун зери бори мушкилоти рӯзгор ҳастӣ, ӯ дар хона бо чашмони интизор ва дили пазмон туро интизорӣ мекашад. вай дар дил мегӯяд: кай шавҳари меҳрубонам, такягоҳи ҳаётам аз кор бармегардад. вай барояд хӯроки бомазза мепазад, ҳамон хӯрокеро ки маҳз ту дӯст медорӣ. танҳо ба як хотир вақте ту аз дар ворид мешавӣ, аз пешвози гарми ӯ хастагиҳоят фаромӯш шаванд ва табат боло равад. барои ӯ ҳар як шом омадани ту мисли иди ҳақиқист. ин аст хушбахтӣ. ту аз кор баргардию дар хона касе туро бо ишқ интизор бошад. ислом ба мо аллакай омӯхтааст ки чӣ гуна муносибат кунем то оилаҳоямон мустаҳкам бошанд. аллоҳ таоло дар қуръони карим дар сураи бақара ояти 187 зану шавҳарро чунин тасвир мекунад: онҳо либоси шумо ҳастанд ва шумо либоси онҳоед. эй бародар, андеша кун, чӣ ҳикмати бузургест. либос инсониро аз сармову гармо ҳифз мекунад, айбҳои танро мепӯшонад ва ба кас зиннату зеб медиҳад. вазифаи шумо ба ҳамдигар зеб додан, айбҳои ҳамдигарро пӯшидан ва дар кӯчаву бозор якдигарро сипар шудан аст. на ин ки сирру асрори хонаро берун баровардану шикоят кардан. ва ин оромиш дутарафа аст. шавҳар низ вақти бозгашт ҳарчанд ҳамеша набошад ҳам гоҳе ба зани меҳрубонаш ягон тӯҳфаи хурде меорад. вале бародар, муҳимтарин тӯҳфа аз тарафи ту ин бо табассум ворид шудан ба хона аст. вақте аз дар даромадӣ ва табассуми зани меҳрубонашро инсон агар бинад, бо хушнудӣ пешонии ӯро бибӯсад, бубин ки аз ин бӯсаву табассум оила аз ду тараф месабзад. аз ин зиёдтар хушбахтӣ дар куҷост? биёед якҷоя ду саҳнаи воқеии ҳаётиро тамошо кунем. ҳазорон тоҷик, яъне дар хонаҳои ҳазорон тоҷикон мисли ана ҳамин саҳна аст имрӯз. ин тарбия ва дарс барои мову наслҳои ояндаи мост, то хатоҳоро бинему онро такрор накунем. яъне тасаввур кунед, мард аз кор бармегардад, дар берун бо дӯстону раисаш табассум дошт, аммо ҳамин ки ба назди дар мерасад, чеҳрааш бад, абрӯвонаш гиреҳ ва хашм бар рӯяш соя меафканад. дари хонаро бо қаҳр мекӯбад. аз он тараф зан бо телефони худ банд буд ё бо чеҳраи гирифта ва асабӣ дарро шарақ шарақ кунон бо зарб боз мекунад. на салом ҳасту на алейк. мард бо дағалӣ сумкаашро як тараф мепартояд. хӯрок тайёр аст, диққат шудам дар кӯча. зан бо заҳарханда ҷавоб медиҳад: ҳа, омадед? боз ҳамон ҷанҷоли ҳамешагӣ. ман ҳам ғуломи шумо нестам ку, тамоми рӯз хаста шудам. андеша кунед, дар ин лаҳза чӣ шуд? ду оташ ба ҳам бархӯрданд. хонае ки бояд макони оромиш мешуд, ба як майдони ҷанг табдил ёфт. кӯдакон аз тарс ба кунҷи хона мегурезанд ва
дар ниҳоди онҳо тарс ва нафрат нисбат ба оиладорӣ пайдо мешавад. оқибати ин чӣ мешавад? ҷудоӣ, хонавайронӣ, талоқҳои бешумор. ва саҳнаи дигарро тасаввур кунед, ки ман онро мисли оби раҳмат меномам. биёед акси ин ҳолатро бубинем. шавҳар бо ҳамон хастагӣ ва асабонияти беруна ба хона меояд. вай шояд рӯзи вазнинеро гузаронидааст, аммо вақти зани оқила дарро бо табассуми ширин боз мекунад ва мегӯяд: хуш омадед, марди хонаам, хаста набошед. ва зан чеҳраи гирифтаи шавҳар нигоҳ накарда бо меҳрубонӣ куртаашро мегирад. мард мехоҳад хашм кунад, аммо ин меҳрубониро дида шарм медорад. мард ҷавобан табассум мекунад, абрувони гирехӯрдааш кушода мешавад. ва агар баръакс мард бо табассум дарояду зан хаста бошад, мард пешонаи ӯро бибусад ва гӯяд: хонаи ман бо ту зебост, азизам. тамоми хастагии зан фаромӯш мешавад. ин аст санъати зиндагӣ. оилаҳо маҳз бо ҳамин гузаштҳо ва муомилаи нек мустаҳкам мешаванд. аммо ҳамин лаҳза баъзе аз шумо норозигии худро бо тамошои ин навор баён мекунед. мардҳо мегӯянд: ту чиҳо мегӯӣ? кай ман ба хона биёяму занам мисли гуфтаҳои ту маро бо табассум пешвоз гирад. вай танҳо шикояту ҷанҷолро медонад. ва аз он тараф баъзе занҳо оҳ кашида мегӯянд: охир кай шавҳари мо мисли ин гуфтаҳо бо табассуму тӯҳфа аз дар медарояд? вай танҳо бо абрувони гиреҳ ва хашм вориди хона мешавад. бале, гуфтаҳоятон ва андешаҳоятон ҷой дорад. воқеияти имрӯзаи мо ҳамин аст. вале биёед содиқ бошем. мову шумо, яъне ҳам мард ва ҳам зан, бояд худро барои ин хушбахтӣ омода созем. зиндагӣ ба мисли қарз аст. то надиҳӣ намегирӣ. магар намунаи мо паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бароямон дарс нест? ҳазрати оиша, аллоҳ аз ӯ розӣ бошад, мегӯяд, ки расули аллоҳ вақте ки вориди хона мешуданд, аввалин корашон мисвок кардан ва шустани даҳону дандон буд, то ҳамсарашон аз эшон танҳо бӯи хуш ва табассум бинад. саҳиҳи муслим. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ғами тамоми умматро дошт. дар хона ғами дили ҳамсарашро мехӯрд ва мефармуд: беҳтарини шумо касест, ки барои ҳамсараш беҳтарин бошад. сунани тирмизӣ. мо чӣ? мо дар берун бо ҳама ҳалиму меҳрубонем, аммо тамоми хашму аламамонро оварда ба сари аҳли байтамон, ҳамсаронамон мерезем. инсоф кунем. ин куҷои мардӣ аст? хубӣ кун то бадӣ шармсор шавад. дар маталҳои халқии мо ҳикмати аҷибе аст. агар як нафар беодобӣ кунад, дигаре набояд мисли ӯ шавад. магар шайх Саъдӣ дар Гулистон нафармудааст: аз беадабон адаб омӯхтам. ҳар чӣ аз эшон дар назарам нописанд омад, аз он парҳез кардам. агар ҳар гоҳ яке аз шумо, хоҳ мард бошад ва ё хоҳ зан, ба хотири Аллоҳ ба хубӣ кардан оғоз кунад, мӯъҷизае рӯй медиҳад. он тарафе ки хубӣ намекунад ва ҳамеша бо дағалӣ рафтор менамояд, рӯзе меояд, ки аз бадӣ ва зулми худаш шарм медорад. албатта агар дар ниҳодаш андаке виҷдону имон дошта бошад. чӣ тавре ки дар насиҳатҳои бузургон омадааст, бадӣ кардан кори ҳар нокас аст, хубӣ кардан кори мардонӣ
زلاور یعنی دلور است. قرآن کریم به ما بزرگترین سری روانشناسی را تعلیم می‌دهد. الله تعالی در سوره فصلت آیت 34 می‌فرماید: هرگز نیکی و بدی یکسان نیست. همیشه طرزی که بهتر است پاسخ بده. در آن صورت کسی که بین تو و او دشمنی است همچون دوستی مهربان گردد. این پند تربیوی الله تعالی است. ای خواهر عزیزم، اگر شوهرت با عصبانیت و خستگی از در خانه آمد، تو آتش خشم او را با بحث و گپگردانی زیادتر نکن. برعکس مثل یک زن عاقله تاجیک همان زمان دسترخوان مهر را گسترده کن. یک پیاله چای کبودی تر و تازه را با تبسم پیشش بگذار و بگو: خسته نباشد مرد خانه‌ام، ببین که این چی چای گرم و این معامله شیرین تو چگونه به کلی غبار عصبانیت شوهرت را میشوید. و تو ای برادر، اگر زنت خطا کرد، تو با بزرگواری و گذشت و بخشندگی نشان ده. زیرا پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: هیچ مرد مومن نباید از زن مومنش به کلی بدبین باشد. اگر یک خصلتش بد باشد، خصلت دیگرش باعث خوشنودی است. صحیح مسلم. از این خاطر می باید که با هم به خوبی معامله کنیم. زندگی خیلی کوتاه است. عائله خود را با دست خود ویران نکنیم. باید از همین لحظه آغاز کنیم. مردها با تبسم و زنها با دسترخوان مهر خانه هایمان را مثل جنت دنیا سازیم تا فرزندانمان در فضای عشق به وای رسند. من باشم با شما این لحظه خیر و خوش میکنم تا با خواهی های آینده خودتان و نزدیکان خود را حفظ کنید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.